урмонҷон як сол аст дар ошхонаи зайтун кор мекунад ва пухтани палавро аз як ошпази маъруфи хуҷанд омӯхтааст. Ошпази 21 сола пухтани 10 нави оши палавро балад аст ва зимни таҳияи он худаш ҳам навоварӣ мекунад. Масалан, маззи ош дамезтар шуда, ҳама гӯштҳо ҳазӣ меандозанд. Бо барои мақсад шунашои қароқҳо кишмиш меандозем, маззаш баромадамда. урмонҷон мизоҷони зиёд дорад ва ҳар рӯз беш аз 80 килограмм биринҷро ба дег меандозад. Вай барои маҳфили ширинкорон ва ҳунармандони сухт ки моҳе як бор ҷамъ меоянд, ош мепазад. маҳфил гап унвон дорад ва ҳар дафъа ҳудуди 20 нафарро ба ҳам меорад. То омода шудани он ҳозирони маҳфил ширингуфториву сурудхонӣ мекунанд ва барнома дар телевизиони маҳаллии Азия намоиш дода мешавад. гап сар мешавад. муқимҷон абдуфаттоев, мана бародар Шамсиев, ҳама якҷоя хеле суҳбатҳои назм мешавад. боз дар охири вақте ки ош мебиён, мо бо қарсак ошро пешоз мегирем ки гапи мо боз пурқувваттар мешавад. анъанаи гапхӯрӣ ва ё оши ҳарифона асосан дар шимоли Тоҷикистон роиҷ аст. иштирокчиёни маҳфил гурӯҳи ҳамсабақон, ҳамкасбон ва ё рафиқону дӯстоне буда метавонанд ки ҳафтаеву моҳе як бор бо ҳам ҷамъ меоянд. баҳонаи аслии ба ҳам омадани онҳо хӯрдани як оши палав аст. кайфияти ош ҳанаме ки аз ҳама як сарҷамъ шуда аз як лаганди сафолини калон ош хӯранд ва бомаза бо як маслиҳати ҳамин гапхона дигар мешавад. аллакай вай маслиҳат ҳал мешавад. муҳиддин Файзуллоев, анъанашиноси тоҷик, мегӯяд, палав дар суғд на фақат маҳфили суҳбату муошират, балки даҳҳо анъанаи дигарро ҳам ба вуҷуд овардааст. оши тӯй, наҳор, маслиҳат оши сол низ ва ғайро маъмул буд. оши палав музаффарият ва санъати барҷастаи кулинарии тоҷикон аст. дар Хуҷанд 2 соли ахир ҷашни оши палав баргузор мешавад ва беҳтарин таббохони суғдро гирд меорад. ошпазҳои моҳир садҳо килограмм биринҷро дам меандозанд ва палавхӯри беҳтаринро ҳам муайян мекунанд. имсол бо назардошти он ки палав мардумро гирди ҳам меорад ва сулҳу рафоқат мусоидат мекунад, ЮНЕСКО, муассисаи илм ва фарҳанги созмони милал, палавро бо пешниҳоди Тоҷикистону Ӯзбекистон ба мероси ғайримоддии ҷаҳонӣ ворид кард. палавро инчунин бо номи палавҳои самарқандӣ, бухороӣ, фарғонагӣ, хоразмӣ, хуҷандӣ, истарафшанӣ, бинед миллат надорад оши палав. бино ба пажӯҳиши донишмандони академияи илмҳо дар Тоҷикистон то 300 нави оши палав мавҷуд аст, вале дар санадҳо барои ЮНЕСКО ҳамчун намуна 10 нави ош пешниҳод шудааст. урмонҷон мехоҳад нави палавро аз 300 то ҳам бештар кунад.